имрӯз бд июн аст ва шумо сархати рӯйдотҳоро аз радиои озодӣ тамошо доред салом азизон дар нашри навбатии барнома аз боздошти гурӯҳи тоҷикон мегӯем ки ба озору азияти ҳамватанон ва рекетӣ дар тотористон машғул буданд болоравии нархи сухти дизелӣ дар суғд таваллуди чоргонек дар ҷамоати чорку ва пайдо шудани ҷасади ронандаи дастаи таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ки моҳи май дарро ба сӯи шаҳри хороғ бедарак шуд субҳи имрӯз сатҳи об дар обанбори тӯпаланги ноҳияи сариосиёи ӯзбекистон ки дар наздикии турсунзодаи тоҷикистон воқеъ мебошад якбора боло рафтааст вазорати ҳолатҳои истирорӣ мегӯяд онҳо корҳои кам кардани ҳаҷми обро ба сомон расонданд дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое нашр шудааст ки чӣ гуна аз обанбор ҷоришудани обро нишон медиҳад ҳамчунин дида мешавад сокинонро аз маҳалли ҳодиса ба ҷои бехатар кӯч медиҳанд иқтидори обанбори тӯпаланг 1млион метри мукаб ҳисоб шудааст бино ба маълумоти узбек гидроэнерго дар ҷараёни корҳои санҷишӣ дар робита ба татбиқи лоиҳаи дуввуми бозсозии неругоҳ аз лула 40 метри мукаб об баромад дар айни замон ба гуфтаи мақомот мушкилот бартараф шудааст пайвандони сангали камолов ронандаи омони тоҷикистон ки як моҳ қабл дар роҳ ба сӯи хоруғ нопадид шуда буд мегӯянд ҷасадаш ёфд шудааст шӯҳрат камолов бародари сангалӣ камолов имрӯз ба радиои озодӣ гуфт ҷасади бародарашро рӯзи дувоздаҳу июн аз сарҳади афғонистон пайдо карда ба хок супориданд сангалӣ камолов рӯзи бисту майи имсол гурӯҳи сарбозони омонро бо мошини ҳарбӣ ба самти ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мебурд мақомот ба наздиконаш фоанд ӯ шаби 21 май ба дарё ғарқ шуд вале онҳо бовар надоранд як манбаи наздик ба мақомоти интизомӣ дар хоруғ ба радёи озодӣ рӯзи 23 май иддао карда буд ки ҳафт корманди омон дар наздикии рӯшон бенишон шуданд вакилони парлумони тоҷикистон дар ҷаласаи ахири худ муҷозот барои озори ҷинсии кӯдакону ноболиғонро сахттар карданд талабҳо дар бораи вазнинтар кардани ҷаззо бахусус таҷовуз ба номуси ноболиғон борҳо садо додааст ҳомиёни ҳуқуқ сахттар кардани ҷаззо барои озори ҷинсиро яке аз роҳҳои асосии ҳалли масъала медонанд тағйироти ворид карда чи аст ва озордиҳандаҳои ҷинсиро чӣ муҷозоте интизор мебошад ҳамкорони мо ин масъаларо пайгирӣ доранд ва дар барномаи ахбор пешниҳоди шумо бинандагони азиз мешавад нархи сӯзишвории дизелӣ дар шимоли тоҷикистон 50 дирам баланд шудааст хабаргузории сухт нюс менависад дар нуқтаҳои фурӯши шаҳри хуҷанд як литр сӯзишвории дизелӣ бар ивази 2н сомонӣ пешниҳёд мешавад то ҳафтаи пеш қимати он сомониву 80 дирамро ташкил медод нархи як литр гази мое 6 сомонӣ бинзини нави н2 д сомониву 70 дирам ва нави н5 сомониву б0 дирам будааст дар бархе аз нуқтаҳои фурӯши маводи суғд гуфтанд болова поин рафтани арзиши сӯзишвории дизелӣ ба ҳаҷми воридоти он ба кишвар рабт дорад инҳам дар ҳолест ки тибқи омори расмии тоҷикистон аз аввали соли ҷорӣ воридоти маҳсулоти нафтиро наздики с9 фои афзоиш додааст бино ба иттилои хадамоти гумруки кишвар дар панҷ моҳи соли ҷорӣ тақрибан 290 тонна маҳсулоти нафтӣ ба маблағи беш аз 2с миллин доллар оварда шуд тоҷикистон ба далели надоштани имконоти кофии коркарди нафт то ба ҳол маҳсулоти нафтиро аз мегирад мақомот чанд сол боз мегӯянд ки корхонаи коркарди нафт дар данғараро фаъол мекунанд вале ифтитоҳи он ба сабабҳои гуногун кашол меёбад шоми 2 июн низомиёни украина гузориш доданд ки нирӯҳои таҷовузгари русия ду шаҳраки канори шаҳрҳои лисичанск ва северо донетски вилояти луҳанскро ишғол намуданд ситоди кулли нирӯҳои украина мегӯяд пидлисне ва мирна ҳора ба назорати нирӯҳои русия гузаштанд ҳамин манбаъ меафзояд ки бархурдҳо дар дигар минтақаҳои шарқи украина идома доранд мансабдорони украина мегӯянд бомбаборони шаҳрҳои лисичанск ва северодонетск боиси хисороти фоҷиабор шудааст ба қавли онҳо минтақаи саноатии корхонаи азоати северодонетск ҳамоно таҳти тасарруфи сарбозони украинӣ аст дар он ҷо тахминан панҷсад фарди мулкӣ паноҳ ёфтааст волии низомии луҳанск сергей ҳайдай ба хабаргузории асsociated press гуфт ки нирӯҳои русия ин минтақаро ба харобаззор табдил медиҳанд дар тотористони русия як гурӯҳи ҷиноӣ иборат аз зодагони тоҷикистонро дастгир карданд ки аз ҳамватанонашон ҳақ ва ё дуолея мегирифтанд расонаҳои русӣ аз қавли вазорати корҳои дохилии тотористон навиштанд ки гурӯҳи мазкур аз панҷ нафар иборат буда боздошти онҳо аз ҷониби нирӯҳои хоси собр омон ва гром дар шаҳри қазон сурат гирифтааст ба қавли манбаъ мақомоти интизомӣ баъди шикояти як фурӯшандаи тоҷики хушкмева ба пулис оиди ҳақситонии мунтазам ки асол ин ҷониб идома кардаву мллин рублро дар бар мегирифт аз пайи аъзои гурӯҳ шуданд ба ин тоҷир таҳдид карданд агар долля насупорад ба наздиконаш зарар мерасонанд баъд аз боздошт тафтишот чанд ҷабридаи дигари тоҷик аз ҷумла як марди коро муайян кардааст ки ӯро бар дуруғ 300 рубл қарздор намуда даҳ рӯз бепул дар як катеч кор фармуданд дастгиршудаҳо тибқи қарори додгоҳ ба ҳабс гирифта шуда ба онҳо барои тамаҷҷуҳиву қалоби и гурӯҳӣ ва рекетӣ аз ҳафт то понздаҳ соли зиндон таҳдид мекунад дар вилояти суғд чоргоник ба дунё омадааст навзодонро ки ҳамашон духтарча мебошанд як сокини бҳафтсолаи ҷамоати чорку исфара даҳу июн дар зоишгоҳи шаҳри хуҷанд таваллуд кардааст чоргоникро фотима зӯҳро аниса ва муниса ном гузоштанд навзодон ки пеш аз моҳлат таваллуд шуданд чанд рӯз бинобар дар ҳолати вазнин қарор доштанд зери дастгоҳ буданд ҳоло саломатии онҳо мӯътадил арзёбӣ мешавад падари чоргоник ҳанӯз навзодонро надидааст зеро дар муҳоҷирати корӣ дар русия мебошад аз ин пештар як коила дар ҷамоати овчиқалаи нӯҳияи бобоҷон ғафуров соли 2у0азу8д чоргоник таваллуд карда буд бинандагони азиз акнун бароятон оиди қурби асори хориҷӣ дар тоҷикистон иттилоъ медиҳам бонки милли барои имрӯз 22 июн қурби 1зор рубли русиро 77 сомниву б0 дирам таъин кардааст як доллар д0 сомониву 6 дирам ва як евро 1 сомониву8 дирам нархгузорӣ шудааст дӯстони азиз бо ташаккур ба ҳамроҳи якояки шумо барномаи сархати рӯйдоторо инҷо ба поён мебарам сесоат баъд ахбори озодӣ тақдиматон мешавад дидори баъдии ман бо шумо дар он барнома хоҳад буд рӯзу рӯзгоратон хуш